баъди як моҳ дубора омадем ки як истгоҳи дигар кунем. Нашри 14 аст. Умедворам ки интизор будед. Ва меҳмони мо Ҳайдар Собирӣ ки ҳастанд, чӣ кора ҳастанд, каме пас огоҳ мешед. Хуш омадед Ҳайдар. Салом алейкум. Ва дар аввал чанд савол ҳаст ки чаро ҳаст, яъне суолҳои чароӣ аст. Бояд кӯтоҳ ҷавоб диҳед. Саволи аввал: чаро бо камтарин ҷаҳду талошҳо мехоҳем сарватманд гардем? Аввал алейкум, салом алейкум ҳамада. Раҳмат ки моро тамошо кардед, қадр мекунанд. Умедворам ки то ахира тамошо кунанд барномаро. Асоси чиз ма агар камтар кӯтоҳ карда бугум, ин хеле ки мо мисол вақте ки мебинем, махсусан озир Инстаграм зиёд шудагие, одамое ки муваффақ шудагиан ҷо мебинем бисёр шудагие. Фикр мекунем ки просто так ҳами сар кардагие як ду моҳ ё ки як сол дам агар шудаги боша, фикр мекунем просто так шудагие да ҳами чиз. Бигем ӯ сахтиё ки дохили ӯ да будро намебинем. Иҷара намебинем, муваффақиятро фақат мебинем. Баъд моро интизоротмон ҳамон мешавад ки тезтар натиҷа гирем. Асос ҳамияй. чаро ба монанди аксар блогерҳои нави дар даруни нохулак буда, курсҳои омӯзишӣ ҳам бисёр шудааст? ба хотири ин ки якумиш, мисол якумиш ҳамияе ки хай даромадаш нормал ниай, якумиш даромадаш нормал ниай, мисол тез наметавонем даромад дошта бошем. Ва хай дигар сабабош ҳамин як хеле ки як чизе ки мисол вақте ки як нафар мебина, мисол як нафар рози айберун агар бинанд, ма кор кардестам, якум курс за кор кардестам мисол, аллакай даромад нормал нишдестай вақте мебинанд, фикр мекунанд мурам бояд сар кунанд беҳтарин роҳ аст. Бояд сар кунанд. Дар ҳоле ки ӯ таҷрибаи ӯ дар кора бояд кор кунанд аввал, баъд курс сар кунанд, хай ин чиз баъд дигар хеле мешавад. медонем ки омӯзиш ба ҳар чӣ дар зиндагӣ мехоҳем мерасонад, вале чаро аз паи он кам нафарон мешаванд, яъне аз паи омӯзиш? Нигах кунед, омӯзиш баъзан вақт мешавад мисол ҷое ҳаст ки пул метавонӣ омӯзиш мехонӣ, якумаш. дуюмаш омӯзиш вақт дар кора барои ӯра, махсусан агар бигем ай блоги худмон кор кардан боша, ӯ чиза бояд баъзе чизоро канор бигзорем, ҳамон омӯзиша бинем. Асос ҳамин чизае. Ман ҳозир ҳам хел десам. Барои чӣ омӯзиша намекунанд? Баъзеҳо ҳам то мехоҳанд ки кореро шурӯъ кунанд надонистаю натониста. Барои чӣ мо медонем ки хондан хубае, баъд мерасем ба чизе. Ва мо мехоҳам ки нахонда ҳамин чиза барасанд. Барои чӣ ҳамхеле аст? ба хотире ки хай гуфтам ки мисол нормали асос вақтшон меравад, ҳамин вақти энергияшон меравад, асос ҳамин. Но агар ки кулитар бигем, давомаш агар суҳбат кунем мисол барои кулитараш беҳтарае, барои ки баҳси калон мешавад худаш як чиз. Мегӯянд ки хостан тавонистан аст. Пас ҳама мехоҳанд пулдор бошанд, аммо чаро аксар нестанду намешаванд пулдор? ин чиза ман як чанд рӯз пеш дар историём гуфта будам. Мисоли хеле ки ки мехоҳам, мисол ҳама мехоҳам, ман любой кас мехоҳад пулдор боша. Не ки ки ҳамун чизо да тайёрае ки ҳамун корое ки лозимае ҳамонро бикунад. Асос ҳамияе. Аз интернет пул кор карда мешавад, вале чаро ба ин то ҳол бо шубҳа менигаранд? Ба хотири ин ки мисол агар ҳозир мо гирем, падарои мо ё ки ҳар каси мо, насли пешина, падаркалоно ҳама барои кор кардани интернет, мисол барои пул кор кардан, асос хестагӣ ягон ҷо рафтагӣ физикӣ кор кардан, яъне бе ҳадис дора баъд ҳамаш яктарафа мекардан, пул кор мекардан, баъд пул кор мекардан. Ва ай ҳамон вақт бовар омадаст сай ҳамин хел, баъд мо дам фарзандо дам бовар мо дам, мисол насли мо дам мешинонанд ҳамин чиза, баъд ҳамин хотир мешавад. Агар не бигем ӯ роҳи навай, ба ҳамин хотир дигар бовар надорам ҳамин чиза. Но асос эҳтисоси хеле зиёд мешавад иншалло, зиёд шикарестем. Чаро зиндагӣ осон нест? Зиндагӣ мисол агари хел гирем, хай ҳар ду тарафаш қина, ягон тарафаш осон нестае. баъзеҳо фикр мекунанд осона ё ягон чизи дигар. Махсусан гуфтам ку ишора кардам мисол ки баъзеҳо мебинанд одамои муваффақ мебинанд, фикр мекунанд ки просто так муваффақ шудагианд. баъд асоси хеле ки зиндагӣ дар зиндагӣ ду роҳ дорӣ. Ё кӯшиш мекунӣ, риск мекунӣ, муваффақ мешавӣ, ё ҳамин хемерай. ҳар ду тарафаш қинай. Агар риск карданӣ бошӣ, рискҳои худша дорад, сахтиҳои худша дорад, тарсҳои худша дорад. Агар ин тараф равӣ, бадбахтӣ хати зиндагӣ мекунӣ, яъне ҳар ду тараф қинай агар ихе гирем. чаро вақте пул кам дорем ба ҳамагӣ дақиқ аҳамият метиҳем, аммо вақте даромад бештар бошад, савдову аҳамият намедиҳем ба баъзе чизо гузашт метавонем. ин чиз хай мисол худаш муайян қариб бигем сабабҳои зиёд дорад, не ки асоситарин сабабаш хай ҳамун бигем ҳозираш да ҳаст меган. ҳамин касое ки мисол ойлик мегиранд, барои ҳозир зиндагӣ. мисол ҳозираш да ҳаст меган, хай ин барои ҳозир зиндагӣ кардан бо чӣ хиша дорад нормалия чиз, но дигар хел зиндагӣ кардан дар барои ҳозир. Асос ҳамин чизе да, ин чиз муайян ихтилош ҷӯ. чаро баҳонаҳои инсонӣ тамом намешаванд? ба хотири ин ки баҳона просто баҳонае, ӯ ягон чизи ҳақиқат надорад, ӯ баҳонае просто. Мисол меган ман ҳозир имконият надорам ё ки ман наметавонам ҳозир шурӯъ карда ягон чиз. ҳамаш айрӯи баҳонаҳо тамом намешаванду мардум сар намекунад кори худаш. ҳамаш айрӯи танбалишонае. Асостарин чизаш ҳамин танбаланд ё ки наметавонанд ҳамун соата кор карда, баъд дигар ҳамин баҳона мекунанд. Агар не ахир да гирем, вақте мисол 10 сол баъд гирем, ягон кас нигоҳ намекунад ки ту чӣ сахтӣ доштӣ, чӣ доштӣ. Асос ҳамун натиҷае гирифтӣ ҳамонро нигоҳ мекунанд. Барои ҳамун баҳонаҳоро канор гузоштан дар кор аст.
барои чӣ то охира бояд ин барномаро бибинам? ба хотире ки ман боварӣ дорам яке аз ҷавоное ҳастам ки мисол метавонам шумо дар як чизое ратием ки на самом деле шояд ҳамин барои зиндагӣ иваз шудан лозимае ки мисол як ҷой мешавад ки як ҷой шурӯъ кардан дар кори якумаш баъзан вақт як ҷое мешавад ки як чизе мефаҳме ки на самом деле ай таҷрибаи як нафари дига як чизе мефаҳме ки куллан метавонад роҳи зиндагита иваз кунад. Ман боварӣ дорам ай таҷрибаи худам як чизое мегӯям махсусан барои ҳамин ҷавоно ки битавонад ёрдамшон кунад ки нормални бигем агар мехоҳанд ҳамин соҳода кор кунанд агар мехоҳанд муваффақ шаванд чӣ чизо дар интизори ӯ. Ман боварӣ дорам беҳтарин мешавад агар бигем хеле боварӣ дорам ки беҳтарин мешавад. Пас бирад то охира тамошо. ҳатман. хуб шурӯъ мекунем роҳгардиро то истгоҳ яъне ҳамин гуна шурӯъ мешавад бо роҳгардиҳо ва ин аввалин интервюи ту аст. бар замми он ки дар ин чанд сол туро тақрибан 50,000 обуначият дар инстаграм мешиносанд. Ки ҳастиву чӣ ҳастӣ ва чӣ кора мегӯӣ барои обуначиҳои ман? Ман якум худам муаррифӣ кунам. Номам Ҳайдарай, агар фамилияам бигем Собиров. Мара ба номи Ҳайдар Собирӣ мешиносанд. Ба номи Ҳайдар Собирӣ мешиносанд ва хай агар ай таҷрибаи корӣ мегӯям 4.5 сол шид примерно кор мекунам. Дар кадом сам? Не, ҳамин соҳаи бигем ҳамин соҳаи SMM, ҳамин соҳаи монтаж ҳамин чизода кор мекунам ва соҳаи асосиям ҳамин соҳа бигем соҳаи SMM гуфтагӣ ҳаст юзи ризиёшиге. Бигем ҳамин соҳаи SMM. Монтаж гем беҳтар мефаҳманд, мисол ҳамин соҳа. Албатта SMM калон нахудаш. Ва аллакай дар Инстаграм 2 сол примерно 1-2 моҳ мешавад. 2 сол шид примерно оғоз кардагим. Он вақте ки ман сар кардагидум, бигем оғоз кардагидум, ягон нафар шояд буд. Ихе набуда одам тамом. Ман сар кардам, баъд воридам, бигем набуд одам. 1-2 сол шид примерно дар ҳамин соҳа бигем сар кардам. Аз куҷо ҳастӣ, куҷо кор мекунӣ? Ман асос худам гирам, ман асосай қирғанам. Як қишлоқе ки мисол имконият камтар буд. ҳамаи чӣ камтар буд. Ҳамин баҳонаҳо гуфте нозирку. ҳамаи баҳонаҳоро канор гузошта ман оғоз кардагиам. Фақат сабаби асосие ки мисол шид ҳамин якум қадам ҳамуҷа буд. Асос ай қирғанам хай, асос ҳамун тарафи қирған. Ҳозир душанбе даём, як 5 моҳ шид примерно хай шаҳр омадан дар кор. То як ҷойро метавонӣ пешравӣ кунӣ ба хотире ки зиёдтарш кунӣ шаҳр омадан дар кор асос тарафи Душанбе. Имкониятҳо мисол зиёдтар шаванд шаҳр омадан дар кор ҳатман. Ҳозир душанбе даём хай 5 моҳ шид. Суҳбати мо ҳамон доираи кору фаъолиятат мешавад ва мехоҳам донам ки кай ва чӣ гуна маҳорати пул кор кардана ёд гирифтӣ? Ман ин хел буд ки 4.5 сол таҷриба гуфтам ку 2.5 солаш бигем бе ягон пул кор кардан буд. Ман худам пешакӣ ҳамун 4.5 сол мегӯям 4.5 сол пеш дар YouTube оғоз кардагим чӣ ма YouTube дорам. YouTube-та 20 чанд обуначӣ буд. Дигар не, он не. Ӯ қатъи Instagram-он оғоз кардагим. Ба ғайр ӯ 4.5 сол пеш YouTube алоҳида дига соҳада буд. Ки ӯра хай наметавонам чӣ соҳада буд, ки соҳаи нормали буд. ӯ соҳада буд оғоз кардаги будам. Ай сабабе ки хай ёд нагирифта будам ин чизо вақт ҳам хай чӣ буд дар онҷо? Дар кадом соҳа? Дар ҳамин YouTube. YouTube соҳаша гуфта наметавонам ки соҳаш бимонад. Не ки чизи нормали буд. Хулоса ҳамон вақт оғоз кардаги будам. Не ки баъд як 5-6 моҳ давом додам. Хай примерно 100 обуначӣ ҷамъ кардаги будам ама YouTube да. Просмотрҳои хай 1000 ӯ вақт мада хеле вау буд. Бигем ҳамон вақт бигем чӣ кардаги будам, обуначӣ ҷамъ кардаги будам. Баъд ӯро бас кардам. Асос тақрибан 2 сол ҳам хеле мешавад, 2 сол 2 моҳ ба фикр мешавад. Instagram далакай оғоз кардагим. Баъд дар бораи пул коркунӣ ҳамон вақте сар шид ки бигем Instagram да оғоз кардам ва ҳадафи асосӣ ман ин хемондаги будам ки мардум да битавонам як кӯмаке кунам. Асос ҳамин хеле буд ҳадафам. Баъд оҳиста-оҳиста чизоро ёд гирифтам дар корда пул коркунӣ. Асос ҳамун пул коркунӣ ки ёд гирифтам. Мисол алакай 2 сол зиёдтар шуда, 2 сол шуда. Чӣ хел кор мешава кардан интернет. ту гуфти ки кадом як курса аввал ман худам хондам. Вай чӣ курс буд ва кадом сол буд? Чӣ водор кард ки ту он курса гузарӣ? Баъд то инҷа расидӣ хулоса. Ман як курс хонагӣ нестам. Мисол ман фақат як курс хонагӣ нестам. Агар ҳам ҳисоб кунем, ҳамон курсе ки баҳона шуд, сабаб шуд ки то инҷа омадӣ. Ягон курс сабаб шудагӣ нест. Ман худам сабаб шудагӣ будам. Не ки курсҳо як намуд ёрдамем карда буданд ки бигем ҳамун ман байни 8 моҳи аввал да ӯ соҳада беҳад одам кам буд ки бихоҳам соҳада кор кунам. Не ки ҳамин соҳаи худ монда, ҳамин соҳаи чӣ да, соҳаи Instagram да. Не ки ҳамун вақт 8 моҳи аввал да 30,000 обуначӣ ман ҷамъ кардаги будам. Яъне ҳамун омӯзишҳо боис шуда буданд ин тараф биём. Не ки агар ихе курс кунем. Омӯзишҳоро аз куҷо гирифтӣ? Ё ай хориҷиён, мисол русо нестанд. Не ройгон нестанд. Ман қариб агар ихе гирем беҳад пули калон расход кардагим барои омӯзиш дидан. Ин чиза агар чӣ қадар гирем намедонам ихе примерно не ки ҳаст беҳад бисёр аст. 50,000 сомон. Ҳаст ё беҳад бисёр. Вале қадар маблағ аз куҷо меёфтӣ? Ай даромад, ҳамин асостарин чиз ҳамие ки мисол вақте як кор оғоз мекунӣ, беҳтарин роҳш ҳамие ки махсусан интернет. Ҳамин вақте оғоз мекунӣ, ай худаш гирифта вложит кунӣ, полни худаш бимонӣ. Асостарин ҳамин чиз ҳамие. Ҳамаш ҳамин худаш омад, ай худаш омад. Дар тӯли 2 сол мешавад алаки ма кем нормал мешавад ай соҳа кор карда. Шояд набудем ки нормал мешавад кор карда ин чизо ҳамаш.
дар як аз историҳои инстат гуфте ки iPhone 12-ро бо завқ нигоҳ мекардам ва ҳоло дар дастам модели охири ин телефон аст. Он замон чӣ телефон доштӣ? Бо чӣ телефон шурӯъ кардӣ кор? Як Redmi буд фақат. Redmi ё Note 8 буд ё Note 9. Ва фикрам Note 8 будам хеле буд. Гуфте ки Note 10 буд. Note 9 баъд шуд. Note 10 баъд аю Note 8 шуд. Якам тар пул кор кардам, ӯро харидам, ӯ баъд аю шуд. Ҳамун Redmi қатъи ма бигем устои сар кардам. Камтарин имконот агар мисол бошад мемонам роитон мекунам бимонанд болои ҳамин сурата камтарин имконот ҳеч чӣ набуд. Фақат як телефон сар карда будам, баъд оиста хай барои съёмка кардан чизо пардаи сабз гирифта будам, баъд мисол дигар чизои хай штатив барои съёмка кардан хатон медонед. Ҳамин чизоро оиста гирифтам. Ба камтарин имконот буд. Баъзе баҳона мекунанд, баҳона агар ман мекардам, алҳамдулилла ози камтар болотар рафтагим намештам чизо. Амин таҷҳизотое ки як мехаридӣ аз даромаде ки исм меомад аз даромади худат ё ки аз падар ё хонагиҳо кӯмак мегирифтӣ барои таҷҳизотҳои ин корро харидан кард? Падар ман беҳад кӯмак кардагиай. Бигем яке боис шуд яке мисол беҳад баландтар равам, на самом деле. Не ки хеле оша мисол додагии аввал дар шояд ягон сум додагӣ бошад, не ки ҳамин хел асостарин агар гирем, ҳамаш ҳамун бигем ҳамун даромаде ки меояд ҳамун омадагиай. Не ки падар ман бигем боис шуд яке ҳамин ҷо дар ҳастем. Зеҳни сунъӣ баромаду ҳоло ки чӣ дархосте кардӣ натиҷаашо мегирӣ ва чӣ мусиқӣ бошад, чӣ аксу наво. Дар ин ҳолат мешавад гуфт ки як конкурент ҳаст. Ҳамин чиза эҳсос мекунӣ ё ки ту роҳати барои кори мора? Як не ҳамин кор дакун мисол любой бизнес бошад, любой кор да бошад, ҳама вақт як хел намеравад. Ира бояд оянда камтарак ивазш кунӣ ки бо бутони тезтар мисол имконот зиёдтар мешавад, ҳамо истифода кунӣ ки бутони чӣ кунӣ, мисол тезтар пешрафт кунӣ. Зеҳни сунъӣ ҳамин нейросети ки мегӯянд мисол ChatGPT ай. И беҳад ёрдам мекунад мода, и пасрафт намешавад. Мо метавонем беҳад ида ёрдам бисёр ёрдам мекунад. Баъзеҳо ҳаст мисол медонад бураш, на самом деле беҳад ёрдам мекунад. Чиз мода бигем ма ира конкурент намебинам. Ҳеч чиз ма конкурент намебинам. Оли корода чӣ кӯмак мекунад тақрибан? Агар ChatGPT ро гӯем, ҷойман ҳамин зеҳни сунъӣ чанд намуд аст ки бо чанд номҳо хулоса барои навор алоҳида, барои акс алоҳида, барои матну мусиқӣ алоҳида. Баъзе аксҳое ҳастае ки мисол шояд одам як рӯзда тайёрш кунад ҳамун чиза беҳад вақти зиёд мегирад фотошоп қатъи мисол. Не ки ҳам 20 секунда тайёрш мекунад ChatGPT. Якумаш ин. Дуюмаш сценарий нависа метавонад. Чизо не ки хай баъзе чизош оли профессионал шудаги нестай. Баъзе ҷоҳо да оли ҷои одама гирифта наметавонад, ки нормальни пешрафт кардагиай. Беҳад зуд пешрафт кардагиай, нормалия. YouTube канал ҳам дошти замоне. Унҷа чӣ ба фаъол набудӣ дигар? Унҷа гуфтем. Барои чӣ дигар идома надодӣ? Унҷа мисол асос хеле буд ки син солум камтар буд. Хай баъзе чизоро намедонистам. Баъд хай асос ҳаме ки масъулиятпазир набудам. Не, хеле чизо нест, ман хеле кор накардам нигар дорам. Не, хеле чизо нест, чизи нормалия, просто гуфтам наметавонам барои ки камтар чие. Но як чӣ гап дорем? YouTube канал. YouTube канал. YouTube канал буд. Асос ҳамин хел буд ки мисол масъулиятпазир набудам вахай. Ман ҳоли бигем 5 сол пеш, 4.5 сол пеш буд. Он вақт масъулиятпазирим зиёд набуд. Баъд камтар сахтӣ омада буд. Бигем пешрафт накарда будам, омӯзиш надида будам махсусан, пешрафт кардагӣ набудам. Ҳамин чиз маро ноумед кард. Албатта ки мисол ҳозир хай хеле чизо бигем баъзе сахтӣ омада буд, не ки хай масъулиятпазирим алҳамдулилла зиёдтар шудагиай. Ҳамин сабаб нормал яъне тонистум пешрафт кунам. Не ки ҳамин сабаби асосиш ҳамин буд ки 5 моҳ қариб фаъолият кардаги будам, 100 дона подписчик ҷамъ кардаги будам. Ҳамон бисёр шиносо буданд. Дар таги комментария медиромадам YouTube да менависем, ман подписия дагем, тура подписия кар. Баъзе YouTube каналҳо буд. Ҳамон бигем 100 дона подписчик ҷамъ кардаги будам. Ҳоли ҳам аст. Соли 2000 ба фикрам 20 буд, 20 будам хел буд. Ҳам 4 сол пеш примерно. Аввали 2000. Не, аввали 2020. Он вақт чӣ кор мекардӣ? Хонада будам, ягон кор намекардам. Асос даромад, зиндагӣ ай чӣ буд? Падар мебурд зиндагӣ. Хай у вақт бигем 12-13 сол будам, падар мебурд зиндагӣ. Аллоҳ баракатш диҳад. Хуб, ноткоин, хамстер ва чанд криптоасъорҳо ки дар мо ва баъзе кишварҳо муд шуд ҳамин сол, кадомаша дошти ё дорӣ? Ягонашо надорам. Хамстера гирифтам, ҳамура барои видео гирифта будам, 1000 дона ҷамъ кардагим аст. Лекин надорам. Ман агар тавсия диҳам ҳамин соҳада бозӣ накунед, ин чизо оқибати хуб надорад. Агар ҳам ҳар як донаш $100 битонӣ гирифта, мисол ҳар як донаш агар ҳам $100 гирифта битонӣ, то кая кор мекунӣ? Як ҷой мебинӣ 4-5 сол умр гузаштагӣ ягон кор накарда, ягон пешрафт накарда. Не ки $100 ҳам наметиҳад, баъзеш мегӯянд $100 додагӣ, хамстер махсусан $100 наметиҳад, $5-10 зури битиҳад агар метиҳад. Агон 26-да маълум мешавад. 26-да маълум мешавад, не ки ман уже ҳастеда, маълум ай ҳамин чиз хай. Хуб, дар як наворат хамстер чӣ гуфта навор кардӣ ва аз мардум даъват карде ки
беҳтараш як маҳорати интернетӣ ёд бигиред. Чаро мардум бояд маҳорати интернетиро ёд бигирад ва худи маҳорати интернетӣ чист? маҳорати интернетӣ маҳорат маънош як ҳунарро ёд гирифтан. ҳунар ҳама ҷуда кор меяд, фарқ надорад. ҳунари интернетӣ ҳам набошад. ҳамеша ҳастаем гап да. ҳунар ёдгирӣ масалан чӣ мекунӣ? Фоида мекунӣ. ва маҳорати интернетӣ мисол маҳоратҳои интернетӣ зиёдтар. Яке ҳамин маҳоратҳои интернетӣ ҳамин соҳаи SMM ки мо кор мекунем. ҳамин маҳоратҳои интернетӣ. Баъд дига маҳоратҳои интернетӣ хеле бисёр ҳамун интернет да кор кардан, яъне ҳунарша дошта бошӣ ки ҳам да кор кунӣ. маҳоратҳои интернетӣ зиёдтар ҳаст. асосиш кори мо ҳамин SMM. Як навора да буд ки як чандташа маслиҳат дода будӣ. Метавонем гӯё ки тақрибан ман метавонам ки ҳамин маҳораташро барои шумо тавсия. ӯ маҳорати SMM худаш бад, ӯ чанд бахш дорад. Мисол бахшои зиёд дорад. Маркетолог ҳастай, таргетолог ҳастай, мисол дизайнер ҳастай, стористмейкер ҳастай, мисол рисмейкер ҳастай. Бо хеле дигаш мисол копирайтинг ё ҳамаш ҳастай. Мисол бисёр ҳамун бахшои ҳамун соҳаи SMM. SMM худаш камол, яке бахшош ҳам метавонад интихоб кунад, ҳамун пул кор кунад, на самом деле пул кор кунад. ин ҳамин хеле да, ин чиз бахшош бар. Фаҳмом. Дар Instagram коро аз нишон додани рангу бор ва таҳрири аксу навор оғоз кардӣ. чӣ чиз туро ба ин кор таҳрик кард, яъне сабаб шуд ки ту ба ин кор Instagram аз ҳамин кор шурӯъ кардӣ? Яке асос мо да маъмулан ҳамин хеле ки вақте ки ягон кора набинем, мисол нашавида боша, метарсем бикунем ягон чи. ӯ ҳолат хеле пешравӣ, мисол ай блоги худам кор карда будем, но кам. ин буд ки ман бисёр медидам дига мисол хориҷиёда набуд, Тоҷикистон набуд, тамоман набуд ҳамин соҳада. Ман вақте ки оғоз карда будам, баъд ин буд ки мисол ай дига хориҷиё медидам, нормали кор кардастан, мисол нормали метавонанд чӣ кунанд. ҳамуҷа дида оғоз кардам, не ки ҳадафи асосим фақат мардум да кӯмак кардан, серьёзна. Мисол аввал шояд биган, баъзеҳо бигӯянд ки шояд чӣ бабад бепул омӯзиш наметӣ ё ягон чизи дига. Агар ман бепул омӯзиш дидим, якумаш қадр намекунад, хеле ҳоло чизҳои бисёр ай. Асосанин чиз баъд ие ки барои ки ман битавонам мардум да кӯмак кунам, мардум битавонанд гапи маро бовар кунанд, ман бояд аввал худам пул кор кунам, пулдор шавам. На самом деле пулдор шавам ки баъд мардум битавонанд гапи маро қабул кунанд. Оли чӣ қадар даромад дорӣ? Даромад наметавонам гуфтам. Наметавонӣ. Лекин нормале, ман мегумтон ки мисол ӯ ҷое ки худтона беҳуда вақтона сарф мекунед, мерен мисол 4-5 солам 10 солам бошад вақтона сарф мекунед, ичи бигем пул кор кардан наметавонед, баъзе ҷое ҳаста. ё ки агарам кор кунанд, ахираш ичи намемонад, кам мемонад. аю ҷода биёен як маҳорати интернетиро ёд гирен, 2 моҳ да метавонед асlan ака даромадтон оғоз шава, нормали кор кунед. Не ки даромади худам гуфта наметавонам, но метавонам гуфта ки мисол ака команда дорам, командам да алакай кор кардастан, команда дорам ин соҳада. Чанд нафар? Кор кардастан, алакай 4 нафар ҳаст примерно. 4 нафар, хати худам 5 нафар. Ҳамоное ки омӯзишро гузаштанд ва як донаш ҳаста. Як донашам хеле. Дигарош хай бо гирифта тайёршон кардем мошам. ҳаста. Фаҳмо. Вақте ки мардуми мо ба ягон даромад мерасанд, ман як пули дурустҳисобӣ кор мекунад, вай хоҳ муҳоҷират бошад, хоҳ аз кадом касбш бошад. Аввалтар сама дар фикраш телефон аст, баъд мошин аст, баъд хона аст. Яъне қадам ба қадам меравад. Оли ту дар кадомош ҳастӣ? Ман асос дар таҷҳизотҳои кори худам ҳастам. Асос, яъне ҳамин пешрафти кори худам. Агар ман мошина бигем ҳамин мошинда бисёр завқ дорам, ин чиз нормале. Беҳад завқи калон дорам. ай сабабе ки хай оли шояд давомша бигем ман чанд солаем, ҳамин сабаб фикри мошина оли накардастам. Оли ба ура вақтае. Не ки агар ихе гирем, уше ман тақрибан мошин гирем мешавад. Алакай ваяшам ҳаст тақрибан? Тақрибан ҳа. Мошинои мисол нормальни хе мошин мадакоёне. Хеле чизоне. Нормали. Ака пастакош ҳаст. Бо паси? Не, пастакош мисол паст. Мошини пастак. Агар нархшам ӯ. Фаҳмо. баъди чанд соли ба ин кор машғул шудан ҳо тасмим гирифтӣ ки курси худро ташкил диҳиву шогирд тайёр кунӣ? баъд аз тақрибан 8 моҳ 9 моҳ буда. баъзеҳо ҳамин сар мекунанд, дар курсфурӯшия сар мекунанд, на таҷрибаи кори доранд, на ягон чи. дар ҳоле ки ман мисол 2 сол бо таҷрибаи кори доштам, баъд иҷа омадам, хеле уҷа таҷрибаам камтар буд. ба ҳар ҳол баъд омадам, 8 моҳига бо кор кардам, иҷа хеле чизоро фаҳмидам, баъд дӯстоса курси омӯзишия сар додам. Омӯза буд дига нормали. Чӣ қабул карда мардум? Мардум аввал да мисол ҳамин вақте ки ягон ҳасте ки мисол саймо далфи ё ҳастанд оғоз кардаган. Аввал да беҳад кредитошон камтар буданд. мо дам асос кредитомон мисол ҳамон одаме ки мехоҳанд ёд гиранд ҷавоноан асос ва нормали қабул кардан ба хотире ки ма бигем тарзи фаҳмонданам медонам да тарзе ки чӣ хел мардум дар ҳамин чиза ироят кием, лекин нормали баъд қабул накардан. ҳозир ба ҳар ҳол бигем ҳамин яке касое ки сабаб шуда нормали дигаро курсошонро битавонанд фурӯхта, ма ҳам ҳастам. барое ки хеле одаморо ин тарафта чӣ кардагем да дигам ҳамин ҷалб кардагим хеле бисёрай, барое ки ин соҳада касое ки агар бисёр пешраф кардаги бошанд беҳад каманд. вақте ки дарса қатъи оно шурӯъ кардӣ, умуман оно чӣ ҳолат ки меоянд дарс?
не чӣ саволо ки меоянд кадом ҳолатан чӣ мепурсанд бисёртар ӯ саволо мисол мо ӯ дарсе ки онлайне ки буд оғоз карда будем ташкил карда будем курси омӯзиши мо онлайн буду ӯ саволорам дохили видеода ҳамаша фаҳмондагӣ будем не ки уже мо худам будем аввал дахай худам будем мо хусусан менеҷер гирифтагӣ моз дорам ҳама чизо не ки аввал да бигем худам будем худам ҷавобшон медодем баъзе саволоишон мешид ки ҷавоб диҳем не ки асоси хе гирем асос ҳамаша ҳамон видеода буданд агар саволоро гирем ҳамин соҳада буд хеле бигем саволои зиёд набуд не ки баъд баъзеош буданд ноумед буданд мешавад кор карда ё намешавад баъд мефаҳмдашон ки ҳама кор кардасем нахӯш мо натонем чӣ ками дорем мисол стратегияи тайёркунии шогирдҳоят хеле мураккаб аст яъне ман тамошо кардам ки ду программаро ҳам акс ҳам навора ёд медиҳӣ бо нурпардозиро ёд медиҳӣ инҷа боз чӣ буд хулоса умуман ҳамон курсе ки ту чӣ мекунӣ дар баробари боз чӣ кардан яъне бо клиент муошират кардану клиент ёфтану ин чизош хеле як схемаи мураккаб аст чӣ қадар вақт барои ин корҳо сарф мекунӣ ва аз дигар курсҳои ту чӣ фарқ дорад як чиз мисол ӯ курси дегем ва филм қадимӣ будаге ози ма беҳад калон шудаге асос бигем ҳамун маҳорат ёд гирифтан барои ҳамун маҳората чизе ёд гирифтан дар кор бошад ҳамун программаро ҳамаша ёд метиҳем ӯ чиз аст баъд дар бораи ки мисол чӣ фарқият доранд хай ҳама асос таҷриба якум дуюме ки ма агар фарқияти мисол калоношо ҳозир мегӯм барои чӣ фарқият доранд барои ки ма зиёдтар аз 20 чанд курси омӯзишӣ хондагиам ҳатто 20 то 30 тара хондагиам хулоса аз худи нормалиам кардагиам ва дар бораи ки чӣ фарқият доранд хелаки ҳамин курсҳои омӯзишида бисёр жда ҳамин маҳората ёд метиҳанд мисол мегӯянд ки ҳамин маҳората чӣ хест ёмком ата чӣ кунем не ки чӣ хеле ҳамин соҳа пул кор кунем ин чиза намегӯянд бисёре ҳастанд медонанд ҳамин маҳората кор карда метавонанд не ки як қадами я мондагия ки бираванд ҳамун ёд гиранд ки чӣ хел қати клиент муошират кунанд ки ҷо биёянд ҳамун қатиам договор кунанд ҳамаша ҳамун чиза ёд гиранд уже тамом ба даромад мерасанд асостарин фарқш бигем ҳамия уже нормални баъд ёд метиҳем ин чиз касое ки мисол омӯзишои моро харидагианд медонанд ин чиза ёд метиҳед ки клиент биёванд бо клиент суҳбат тарзи клиент ёфтанашон ай ки ҷо ай фаҳмо тарзи клиент ёфтанашон беҳтарин ҷо инстаграм ай беҳтарин ҷо инстаграм ай ҳамун через инстаграм ёдшон метиҳем аллакай чиам дохил кардастем сайтҳои фрилансерӣ ки хориҷиян ин чизо касое ки мисол метавонанд ҷодам кор кунанд чизорам дохил кардастем но асос через инстаграм ай баъд як чиз дига мегӯм агар ҳамин маҳорати бигем клиентиёвиро дошта бошӣ ҳамин уже ҳамаи курро ҷамъ мекунад барои ки баъзе клиентҳое буданд ки мегуфтанд мо ҳатман ай 25 сола боло то 30 соларо ҳатман ҳамун хели смши боша мегирем ин хел агар 15 сола 17 сола ин хели чизо намегирем не ки вақте ки ман мисол метонам ҳамин соҳада нормали таҷриба дорам ва метонам ки қати ҳамун клиентҳо нормали муошират кунам дар ҳоле ки син солам ҳамин қай оли син солам филм пурсед напурсед не напурсед гӯем як бора бигӯ син солам намедонам баъзеҳо мегӯянд таваллуд шояд 2004 боша 3 боша хеле ҳамин хеле бовар доранд таваллудам 2007 ай бигем албатта ки ҳам қасдин солам ҳамин қай 17 сола ай дар ҳоле ки ӯ 25 сола мехостанд не ки вақте ҳамин клиент бо муошират бо клиента бидонӣ натиҷааш ҳамин мешавад ман қати ӯ ҳамкорӣ кардагиам ахир да омадагим бигем син сола пурсидагиам дига намедонам чӣ кунам баъд ҳамкорӣ мекунем асосарин чиз яъне ҳамун муошират бидонӣ фарқ надорад чӣ хели чӣ маҳорат син сол нест баъзеҳо ба син сол боварӣ доранд не ки син сол нест аллакай як ҷой ба баъд бигем ай ҳамин 13 14 баъд дига чӣ мешавад давомаш чӣ мешавад асос ҳамун таҷрибаи корӣ мешавад фаҳмо як навори ҳаҷверо дидам ки ролтон мехӯрду ким кадом курсеро бо телефон фурӯхтанӣ мешуд ва дар бораи даромади хуб беҳтар гап мезад бо ролтон хирид оё воқеан ҳамин гуна курсҳоям буданд ки ҳамин гуна одамо ҳастанд яъне ҳамин навори кардагӣ воқеият дорад мисол касое ки курс мефурӯшанд ҳамин хел бале ин соҳада бисёр шудаги одамон асам дали курс мефурӯшанд махсусан ҳаст одамое ки ҳозир бизнесмени калонанд худшон ҳам хеле мегиранд не ки албатта камаю не ки ҳастай даромади асошон хай ҳамун ҷай баъд одамое ки мисол ӯ хелиянд мегӯм ку ҳами вақте ки мебинанд як нафар камтар нормали кор кардастаи одамое ки таҷриба надоранд ё ки нормали хонагӣ нестанд меянд дохил мешаванд ҳамин соҳада баъд мегӯянд хеле пул кор мекунӣ хеле мекунӣ ин чиз бад нестай омӯзиш додан бад нестай агар битонӣ ҳамун чизе ки худат кам таҷриба дошта бошӣ мисол шояд намедонам баъзе чизоро ёд гирифтагӣ агар бигӯӣ ки ман ҳамин чизоро ёд метиҳам интизоротон ин қай набошад ки ту миллион кор мекунӣ ӯ нормалия ҳеҷ кор намекунад не ки агар ин хел мисол бигӯӣ ки ма агар дар ҳоли мисол ҳеҷра надонӣ ки бигӯӣ хеле кор мекунӣ хеле кор мекунӣ нитоа баъд дар бораи ки мисол мегӯӣ ҳамун хеле ҳақиқат дора ҳо ҳаста ҳақиқат дора насам дали ҳаста баъзеҳо ҳаста хеле мисол ролтон мекунанд дар ҳамин курсҳо вақте ки дар историҳо бо мардум бо аудиторият суҳбат мекунӣ бисёриҳо аксарият чиро бисёртар баҳона мекунанд баҳона мекунанд барои ҳамин баҳонаошонам проблемаошонам ҳам проблемаошонам баҳонаошон хай одаме ки мисол наметавонад ё ки ҳаст баъзеҳоиш ки дохил шудагиан як бор ёд нагирифта дохил шудагиан ҳамин соҳада
داخل میشوند نمیشوند نمیتونن برای که یاد نگرفته داخل شدن و بهونهشون هم یکی نمیشه و راه پول کار کرده یک دو خیلی اساس همه یکی نمیشه کار کرده بعد بهونهشون یکی ما امکانیتم نرمال نیست ما چیزایی سوز ندارم در حالی که اگر هم مرا دیده باشین این ویدیو بدترین امکانات قطعی آغاز کردگیم یک چیز هست که میگن اگر مثال سر کردی می ویدیو کردن سر کردی دیدی که ویدیوت خود معقول شد الکی بدون که در آغاز کردگی یعنی باید وقتی آغاز کنی که اوج معقول نباشه ها یعنی هم خیلی و اساس خیلی امکاناتشون پرابلم میکنن خیلی چیزا همین اساسینش همون روی تنبلیشون میاد که ایروی که نمیخوان یاد گیرن یا که همین خیلی چیزا می اساس همون اساس بگیم همون امکانیت نداریم که خانواده نمیمونن ایستون نمیمونن این چیز مادام بود نه که وقتی که خانواده میبینن اصلا دلیت ده فایده داره خانواده خیلی ما رو میخوان البته به همین خاطر میگن خیلی کار کن پروس اول ده نمیمونن به خاطر یکی میخوان مشورت کردن چه که اول ده گفتیم بگیم برای کار کردن یک کاری فیزیکی را باید میکردن که پول کار کنن بعد مشورت میخوان یعنی تجربه خودشون در حالی که این راه تجربه کردگی نیستن این راه در رفتگی نیستن ولی به همین خاطر بعد همون خیلی میشه خانواده را بگیم همین ساده یک 3-4 ماه اهمیت ندین نرمال کار کنن آدمایی که هستن اوجه میگم خانواده چی مناسبت داشتن که اول ده خیلی مشورت میخواستم تیان مثلا پدرم مثال برای که خیلی تجربه کلان داره مثلا یک کار بیو که کاری که نون آب شود نرمالی بتونی کار کرده من باور داشتم میشود خیلی چیزا باور داشتم گفتم میشود میگفت خیلی میگفت چرا باور نمیکرد مثلا میگفتم خیلی میشود برای کی خیلی نسم دلی اوس برای پول کار کردن میگم کو به حد سختی کشیدن که پول کار کنن اگه این رو هم سختی دارد پروست روحی نوای کمتر امکانات زیادتر میشه چی میشه اول دام خیلی بد وقتی که یک دو ماه گذشت که 2-3 ماه گذشت نرمال دید کار کردم دیگه دستگیری هم کرد حتی این حالت دستگیری میکنن مخصوصا خانواده بگیم هم وقت برای ما هستن اصلا لیلی است در این باره حالی صنف 11 اگر خیلی صنف 11 ولی نمیخونه نیت پس نیتی دانشگاه خواندن هم نداری همین خیلی همین چیز ما نگفت من اساس استعدادی که آدم یافتن در کار اساس استعدادی که یافتن در کار اساس همیه این خیلی که مثال خیلی دانشگاه خواندن اگر بخونن نرمالی یادمشون میکنه که بعضیا فقط میگن باید دانشگاه خونیم بریم خیلی کنیم نه که نرمالی دانشگاه خواندن بخونن اگر میخواهم بخونن اختیاری خودشونه نه که اساس ما استعدادی خودم یافتم در کدام برای چه خیلیه همین خدمت همین راه دیدم دیگر راه ندیدم یعنی برای این دانشگاه خوندن شرط نیست دانشگاه خوندن برای بعضی چیزا برای کاری مرا شرط نیست برای کی مثال مهارت اینترنتی فرق میکنه یک برای بعضی چیزایی که بسیاری میخوام بشن خیلی بوده خیلی خوندنشون در کاره برای 5 سال آینده حیدر صابری خود کجا و در چه کسب میبینم همین سوایی که کار کردم بهترینه الکی کمال تور کردم کلون کردم کورما همین سوها دا میرم خیلی با هدفهای دیگر هم دارم که مثال چنده که همین سودا اوج ما کمپانی ساخته هستیم کمپانی‌ها باید کلان شوند ما یک چیز میگم همینجا بماند ما باوری دارم که کمپانی‌ها باید کلان بشن خیلی بعضی چیزایی هست که شاید باورشون نشه او را خیلی نمیگم مثال کمپانی‌ها چقدر کلان میشن که میشه برزم قدر سوالی که داشتیم و دادیم و صحبت کردیم من چیزی که من نپرسیدم هر چیزی بسیاره به هر چیزی بسیار ما فکرم دارم به هر چیزی بسیار دارم امیدوارم که اگه وقتی شما با یک بار دیگر کنیم بهترین نشود مثال خیلی که اساس‌ترین چیز ما اگر بخوام بگم همین که کسایی که مثال همون راه در رفتگی نیستن یا که کار کردگی نیستن همون را یک طرفه کنه مثال اگر پدر مادر را گیریم حق هم میزنم بسیار وقتی که بعضی وقت میشه که همون سواد تجربه ندارن نمیدونن برای همون اساس اگر ما توصیه ما را بخوان فقط دوام تینم سواد فقط همین بعد چیزایی میگفتنی خیلی بسیار با میتونیم 5-10 اینترویو دیگه از من چی سوال داری اگر با عنوان اخیران سوال بگم خیلی که هدف اساسی تون ایما را پیدا کردن در چی بود مثال یگان فایده مردم در است یا که چه خیلی بود اساس من هم وقت مقصد برنامه من همین بود که جوانایی که در کار خودشون موفقن منبر تیان من میدونم که اونا خودشون که منبر دارن آدیتور دارن اما بعضی چیزایی هست که نمیدونن من همون چیزایی که برای بیننده مهم باشد پرسیدم است و با اکثریتش تقریبا همش جواب گرفتم و تشکر باتم خیلی باشد آدمی درست را انتخاب کردگین بله چی پیام درود پیشنهاد با مردم دارید پیشنهادی من همین که طرف کاملا صحبت نکنیم پیشنهاد اساسی من همینه که بیاین طرف امکاناتی که زیادتر شه طرف اینترنت بیاین ما یک چیز نقل کنم اساس ترین چیز وقتی که مثال 10-20 سال پیش بودم میدونم کی بود زمانی که مثال همین خانه و خریدن همین چیزا آغاز شده بود اگر همین چیزا مثال بیاریم خیلی که مثال آغاز شد بعضی گفتن این خانه دیگه نمیشه فروخته یگان پرابلم میشه چیزا نه کسایی که باور کردن خریدن مثال $1000 در شاید خریدگی باشن حاضر میلیون دلار شده همون چیز هم مارکتینگ همین اینترنت هم الکی همین سم رفته است اگر شما حاضر آغاز کنین
сол оянда дар як фоидаҳое мекунем ки серьёзно бигем як чанд қадам даҳҳо қадам ай мардум пештарем. Алакай бигем агар ҳози оғоз кунем ва ёдгириам оғоз кунем, агар ҳози оғоз кунем хеле пештарем. Касое ки мисол пеш харида буданд медонанд чӣ қадар фоида кардаган, мисол камтар нормали харидан. Ҳамин соҳаи маркетинг ҳам, ҳамин интернет ҳам хеле биен серьёзно фоида мекунад агар биен. Ташаккур. Саломат бошед. Муваффақ бошӣ. Умедворам ки боз як мусоҳибаи хуби дигарро бо анҷом метиҳем. Умедворам баъди бо як қулои дигар дар расида. Гап нест, небошад. Хуб, раҳмат.